баргузории амалиёти кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти хатлон дар ноҳияҳои қубодиёну шаҳритӯз бори дигар исбот намуд, ки ҳанӯз ҳам бархе аз ронандагон ба масъалаи бехатарии худу атрофиён чандон эътибор намедиҳанду вазъи ҳаракати нақлиёту пиёдагардонро мураккаб месозанд. ҳамин ҳолат буд, ки дар роҳҳои ҳудуди ноҳияи қубодиён Қурбонов Баҳриддин сокини ноҳияи Дӯстӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш Kia қайди рақами давлатиаш М400 CO 178, Мирзоев Аҳтамҷон сокини ноҳияи Ҷайҳун ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш Чангай қайди рақами давлатиаш Х277 NU 797 ва Бобомуродов Файзалӣ сокини ноҳияи Қубодиён ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш ВАЗ 2110 рақами давлатиаш 20CХO01-ро ҷараёни амалиёти мазкур нозирони роҳ боздошт намуданд. ин ронандагон бинобар надоштани иҷозатномаи ниҳоди дахлдор воситаи нақлиёташонро бо оинаҳои сиёҳшиша идора мекарданд, ки тибқи талаботи моддаи 330 қисми 2 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барояшон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуд. вазъи ташвишовара, ки нозирони роҳ зимни амалиёти мазкур дар ҳудуди роҳҳои ноҳияи шаҳри Туз ба қайд гирифтанд, ин дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт аз ҷониби ронандагон буд. Амонов Бегизод ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш DU Next қайди рақами давлатиаш 913901 ва ронандаи воситаи нақлиёти тамғаш Opel Astra рақами давлатиаш 3400AE03 сокини ноҳияи шаҳри Туз Абдушукуров Ҷурахул, ки дар ҳолати мастӣ таваккалан воситаи нақлиёташонро идора мекарданд, боздошт шуданд. Номбурдагон, ки бо кӯтоҳандешию бемаърифатиашон вазъи худу атрофиёнро зери хатар гузошта буданд, тибқи моддаи 332 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида шуда, бо ҳукми суди ноҳияи шаҳри Туз ба муҳлати 15 шабона рӯз дар маҳкамгоҳи шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи ноҳияи мазкур боздошт шуда 5 сол аз идоракунии воситаи нақлиёт маҳрум гардиданд. ҳарчанд чунин ҷавобгарӣ пешбинӣ шудаву кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти Хатлон корҳои назоративу тарғиботиро вусъат мебахшанд, аз баргузории чунин амалиётҳои мақсаднок бармеояд, ки маҳз дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт то як андоза ташвишовар боқӣ мемонад. аз ин рӯ ҷиҳати ба низоми муайян даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёту пиёдагардон масъулон пайваста чораандешӣ менамоянд. бо назардошти ин матлаб баргузории амалиёти навбатӣ таҳти унвони рамзии муоинаи техникӣ ва суръат ба нақша гирифта шуда, нозирони роҳ тасмим доранд бо ин васила камбудиҳои ҷойдоштаро дар ин самт ошкор намоянд. ба мақсади ба пуррагӣ ҷалб намудани воситаҳои нақлиёт ба муоинаи ҳадми давлатӣ техникӣ ва пешгирии ҳодисаҳо роҳу нақлиёт мувофиқи нақшаи чорабиниҳои шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Хатлон аз санаи 21 феврал то санаи 2 марти соли 2023 дар ҳудуди вилояти Хатлон амалиёти муоинаи техникӣ ва суръат ташкил ва гузаронида мешавад. аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш карда мешавад, ки воситаҳои нақлиёти худро сари вақт аз муоинаи ҳадмӣ техникӣ гузаронида қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд. новобаста аз баргузории чунин амалиёти вусъати корҳои тарғиботӣ ронандагонро лозим аст баҳри амну бехатарии худу ҳамдиёрон андеша намуда ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ эътибор диҳанд, чунки бештари ҳолат дар мавриди рух додани ҳодисаҳои нохуши нақлиётиву пиёдагардон нафарони гунаҳгор изҳори пушаймонӣ кардаву ҳолати ногувор онҳоро фаро мегирад. аз ин рӯ пайи ҳикмати илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ талош кардан манфиатовар хоҳад буд.